салом бародарон, хуш омадед ба канали мо. Манам бо шумо Овраин Ҳамкилометр. Шахсоне ки дар сомонаи YouTube мехоҳанд блогерӣ кунед, ҳозир сета канал дорам, дар бораи ҳар сеш гап мезанам. Лайка биҷиқин ва гӯш кунед чӣ мегӯям. Канали бе монетизация дорои 2560 подписчик. 2560 подписчик. Канал қоидави ягон хел жалоб авторский надора, қоидави яй мегириву соат ҷамъ мекунӣ ба монетизация гирон мекунӣ. Сообществош ки шудай, эфирш ки шудай. 2560 подписчик дора, нархаш 10,000 рублей. Худмон оформит када қоидави дувайной зашита када метемтон ки фақат соҳибаш хутон бошен, ҳеҷ ка лезид накуна. Ана ҷурои мо ки бошен, канали монетизация хати гӯш. Канали монетизация дорои 5000 подписчик. Монетизацияш гирон, эфир гирон, сообщество гирон. Нархаш 25000 рублей. Ана канали пинкодор боша, пинкодор. Канали пинкодор 2900 подписчик, пинкод дора, дар шоташ $120 дора. Вая мегири, видео мепардои, картата мезани ба сумта мегири. И канал нархаш 45000 ҷои мешиданиш, аю арзон намешавад. 45000 нархаш ҷои мешиданиш. Дар шоташ $120 дора. Ты нигоҳ ки 45000 хариди, минус 8000 ки бароки ти $120 мегири аю канал. Ва кадомида чӣ дар корай? Соати YouTube дар корай, инеми рақамода занг бизанед, соатои YouTube метемтон, барои каналарам да ҳами рақамо занг бизанед ва барои соатам да ҳами. Баъд шагиду админичидагиай рост мекунем. Кадомида пинкод дар корай, пинкодам мегирем метем. Барои пинкод гирифтан, барои шагидиюм, барои монетизация равон кардан, барои ҳама услугиҳои ҳамаи YouTube ҳами рақамода занг бизанед, қатитон суҳбат мекунем. Боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Лайка биҷиқен. Тоҷикистон ба пеш.